Салом алейкум мардам. Навори имрӯза мо дар бо Lexus бо RX икарат солиш дига, солиш 2017 чорум поколение уже ҳисоб мешира. То инами хози 2020 то соли 2020 исе сол шидеста, як намедон то кая мерава. Хоб рӯз соли 2019 рестайлинг шуда, рестайлинг бо ҳами хеле будам фар, бампер, хоб решетка, радиатор, не просманиёш иҷа омадагиай. ҳами хеле ки рестайлинг вопши дига мошино мешаванд, ин ҳам хеле рестайлинг шудагиай. Моторо ин мошино истеҳсол мешаванд, мотори дуи турбодор қати Lexus RX 300 меган ора, баъд мотори 350 қати меояд, баъд мотори 400 гибрид қати меояд. Боз як мотори амира шуморо нишон битам. Дар бораи мотор ака бугӯ гапҳои интересни ҳам нестаю. Ака гуфтем режима вайрон накунем. Мотори мошини мо гуфтем севнем. На мотор хеле ҷозӣ қаг метавад дар назар ёдам. Ҳозира камриое ки камри 6 меган кузови 70 ҳамон мошино да насб мешава, баъд Lexus ES да насб мешава. Хоб баъд Toyota Highlander ҳамин мошино ки солошон хеле болимени навтара ҳамон маркҳо да бисёр насб мешава. Ака ози дар бораи ин мотори Lexus ака ҳама медонад ки мотори надёжнианд. Ози ака бугӯй дар бораи ин мотор ягон гапи ба мане бугӯй ин хеле минус плюс ака мотори наванд уха минусҳои ҷиддишам ёфтагӣ нестанд. Ба ҳамон хотир дар бораи минусҳош ака ҳозирашда ҳеҷ ка бугӯй намедонад. Ягона ҳамиш ака қайд кардан дар кор ки фарсункҳои нискию високи доранд. Тоҷикистонда ҳозирашда газ зада наметавонанд. Ака ози ма барои чи имина газ гуфтам, баъзе бо савол мешавад ки вақте одаме ки ин хеле мошин харид ӯ да газ чи дар корай? Ки мисол не қадар сум фарз кунем $45,000 ина нарх ҳозира ин мошин $45,000 да бихараш бо газаш бизана. Ака ин саволам саволи туғрия ине ки 10 сол пас одаме ки 10 сол пас мехара ӯ одам уже аллакай газ мезана ку айрӯи таҷриба аллакай уже фикри газа мекунад, уже фикри насбкунии газа, фикри расходи кам буданша мекунад. Ба ҳамон хотир ака мо дар бораи газаш ози маълумот додем. хоб дар бораи дизайн бугӯи ёзи ин дизайни ин мошин ай дига Lexus RX ози ба кулин бугӯи ҳама ҷош фарқ мекунад. Ина линияое ки ёзи ҳастанд, на хеле неҷашда линия, иҷашда линия. Ака Lexus аввала обычно хеле нежнитар буд, хеле бугӯи остри угло кам доштак. Да ин ёзи агар нигоҳ кунед, ина худаш як дарда, якта, дута, сета, чорта. Барои ҳам ака ира меган Тоҷикистон да фақат ҳам красочка мо мегӯем уҷа жестянчика, уҷа рихтовщика, хоб малярщика ҳамё бигем адель на траш нисони аму жестянщико айда и жестянщико рихтовщико. Баки ба чӣ хотир? Ба хотире ки ин ҳами изгибо ҳами паласое ки ҳастанд ма бо дохудон нишон ягон ҷо бигем ягон чи омад зад ёки мошина ягон чизе боша, ягон ҳодисаи нохуш шуда изгибои ҳамира буровардан ба дароҷош қина мумкин е барои ҳамқа детал збор нава алӣ шава. ҳар дар бораи дизайнаш инеҷа агар аҳамият дитен ози шиша иҷа фортишкай ҳами хеле эффект кардагиан ки фикр мекунӣ ки ҳами криша дар шиша насб шудагия, боз шиша меояд дар иҷа насб шудагия. Хаки хеле нестай ина иҷаш худаш проёмош агар нигоҳ кунӣ на самом деле тнк иҷа ҳаста ози багаж ҳам мекунем агар иҷа тнк ҳастаю худаш дизайниш айрӯи инами камтар бои хеле необычный хушрӯяк метавад. ихе бигири хами худаш тнк ҳастаю хеле шиша насб шудагия. ози дар бораи багаж маълумот метем. дар бораи задни сидениш на самом деле хак RX-о ҷо кушодай на спинкаошам регулировка мешавад. ина спинкаи пушташу ина задни диваншам пешақиб мешаванд. иҷа хак чӣ дора бугӯи комплектатсия мошини мо ака сами жири неста, не ки сами бедни ҳам нестай. Климат сеим дора, не ки ака климат дора, подогрев сидени надора. ина боло да свет дора, инҷа подлокотник дора, ина подстаканник, бо ина ягон чиз дига ки мемонӣ. Ака нашуд сеим одам бугӯй, сеим одам ҷо мешавад. ина ям ранги дига мошино бугӯй ака мошини мо чорведия кардан дора ки намедонам чӣ хеле овардиянаш ки инҷа мишад накадай. Нозиан ин проём хеле ровни полай на самом деле. Мумкин ами единственный недостатки ки шава ин ами ози подлокотники ҳаст, ами назар ози инаҷа мягкия ина пачалка дружа дора ништияга мягкия спинкаш камтар дубовия. Ами ҳисоб мумкин ки ами
пассажири сеюмда камтарак проблема шава. Баъд як чизгара шумо аҳамият дед. Ин агар озегам раҳи лой пой дабрай. Вақте дара ҳуй мекунӣ, аҳамият неда дар то куҷоро меояд. Вақте ки ягон ҷои чиркин, ягон ҷои лои чал рафтӣ, дар инеҷаш ҷазир мешава, инеҷаш ҷазир намешава. Чӣ хеле бисёр одамо аҳамият доли дозагиян, дозагӣ нестан намедонам. Вақте инехе мефурӯй, сёрона бурукта, бришта чизе боша ҷазир мешава. Ана и боша. Ин парогаш хиш датани дара. Ина поли маҳкам мешава. Ҳуйш мекунӣ. Уже ҷа ҳама 100% тоза. Куҷоям ки мерай намерай тоза кай. Багажник мо акрост дига беспорядка камтар. Ҳаме обычно чизе ки ҳаст, ҳамун обычни чизоай. Тада ина запаскаш ҳастай, хай ягон чи бугӯй мемонӣ. Багаж электроприводай. Баъд неҷаждам, хе бигем намадай. Аки вақте ки намад омад кан, бо боли трақпурқи сусуш кам мешава. Дискои мошини мо размераш 20 ай, аки бо вуҷуди размери 20 буданаш, мошин на самом деле мошин мягкий, хай баъд безключевой доступ ҳам дора. На, безключевой доступ дора. Дар бораи дизайнаш ака бугӯй, дизайн на самом деле дизайни замонавӣ ай. Баъд шодкои стеклоцистем хай неҷа ба ҷойш дагӣ хиш аккурат не. Баъд не рейлингое ки дар неҷа ҳастан, аввал бланд будани хе ташон, бигем байншон ковок буд. Озу хеле неста не аккурат не кардианаш хишру. Ба кавоёшам вақти мошина маҳкам мекунӣ қад мешава. Дар бораи фарош аввал мошина будан, ака аввал бо бигирӣ ҳамиҷа ранги чироғ вори буд, нами шаме ки мегем, мошини аввал ака ӯ хеле буд. Баъд ю бигем ина лампои галогенӣ биромад. Баъди галогениш хоб ксенонови биромад. Ози ксенон неста, и диодови ай. Ака ози баъди диоди бо лазерни ҳам биромада. Неки шавд агар касе ки ҳамин мошиноро ҳай када боша медона, на самом деле хеле рӯшаниш слишким, баъд гизала ҳами хат патиш ровни хишру акакай. Ака иам бигем як технологияи нав, як навороти наваю. Все равно безопасность дар дохил ки мешава, бугӯй рӯшаниш аҷоиботи бадай. Ака ман ози ку лазерниш дар ягон мошинита шавда лазерниш данаштам, якам диодовиш дастаточно, ман фикр мекунам, ака лазерниш бо ки медонад чӣ хеле мешава. Баъд ира ака баъзе одам мумкин бидонанд, вақте ки дар бигем ман полосаи хурд ҳаракат киси, мошини встречни биёд, мошини встречни ҷош холӣ мешава ӯ, вақте мошини встречни гизашт, и фарқ ивён мешава. Хулас гап рӯшаниш нашуд, рӯшаниш зураю, ҳамо одаме ки рӯпарӯи ту меояд, ҷои ҳамонро холӣ мемонад, кӯшиш мекунад ки одами встречнида памех нашавад. Дар бораи салон камтар маълумот дем. Как всегда наворотои Toyota ин ҳамҷа ҷойгир мешаванд, айбо баъзеша дора, баъзеш бигем заглушка задагия, комплектация максимали нестай. Неки все равно комплектация максимали давнада, ака бисёри ҳамин чизое ки Тоҷикистон дар кора ҳамин чизоро дора. Ина вози фарқ кардан, инҷода подогрев лобовой меган, ака дида бошин, надида бошин, лобовой худаш кам-кам хеле спирали мормора кай. Ози мошини мо ҳам комплектацияро надора. Ира надора, ака бигем айчизое ки фишко ки замонавиян, ира надора, проекция лобовой надора. Баъд камера круговой обзор надора, хайна ассистент полос дора, вақте ки айполосат биромадин тра хабардор мекунад сусу, хелиёша дора. Ҳай баъзе чизош ҳаста ки надора. Неки нашуд салон, ака салонаш бугӯй ягон ҷоша предреакция кунӣ, хай ки ина кожош кам-кам хеле ба савол додана ҳастану, кожа ҳастан нестан, ба фикрам нестану. Неки ба ҳар ҳол хеле гуфтаему украинцо ки дороҳо богато метова. Ина дизайни инаи ручкои открывалкаву, ҳак памят сидениву, инаи ёш ҳамаш хеле дар назарам аккурат ина мягкий ай, ҳама ҷош мягкий ай. Бо инаҷадам ба ҷои вентиляция бугӯй тризо арақ накунад, хеле ҳам дора. Хай ҷост ки бугӯй управление инаи тризову қатъ кардани инаи оинои бакавую, ҳамин хеле чизош обшивкош дай. Дар бораи салонаш хай камтар маълумот дем. Вақте якин бор мошинида мешинӣ, ашшунои нехеле чиста боӣ ай, хай нами экрани калон задагӣ исуса. Баъд хичама мошина ки дамелачаи ҳарчанд Lexus ҳам бошад, дамелачаи дар назари ман хеле придумани ай. Вақте ки бугӯй мошина заводид мекунем, ина аҳамият дода бошед, ози аҳамият дода ина намедонам. Даже то креслош пеш меояд. Баъд дар назари ман ягона чизе ки намераса ин мошинида, ин давочик дверея, ина нигоҳ кунед. Дараш ака ҳарчанд бугӯй хеле калони бадай. Ҳамин хотир давочик дверея меган, присоска меган. Детале ки ҳамин мошина вақте ки дараш
соз маҳкам наши мекашад, хушрӯтар маҳкамаш мекунад, ҳамун наворот бигем намереса. Мо ки дар вақти мошина рондан дигароша ба шумо нақл кардан бигирем. Хоб нашод пасадкаш бинес камеко на самом деле мягкий, боковой поддержкашон бигем хеле ба гуш мегиранд камтар. Табора ин оз мо лежаш полицейский рафтизем, мошин худаш все равно хеле мягкий. Бугу чиқири-пуқириёра ба шум нашод шумоизоляцияшам назар ба унав Lexus пешинара хулас гап хеле мошин мягкий ва хеле бигем сдержанный, хеле агар ами як ами ози трассада меброй навозиш дар бораи қувва аспаш нагуфтем. Имин ами мотори 7 300 қувва асп 300 қувва аспам дуруи шаҳр дар хеле конкретно достаточно, оборотгирии сусшам мошин хеле динамика разгон дастош бугӯй показатели зурам нестаю, мошин хушам овоз повошам хеле чотка хуша зур мекаша. Баъд ҳамин бисёриҳо дар бораи нами ҷостикш гап задан. Ман ки адан навора тамошо кардам, меган неудобния и хеле ҷостики ози ки ҳамин дисплея бигем управлят мекунӣ. Дар назари ман ҳамада бигем бо ҷои маъқулим ҳамин тофт. Ҳама бугӯй хеле понятния дар бораи любой бугӯй маълумот мезанӣ, кит ҳамаш бугӯй 100% кор мекард, надонам чӣ ба одамон. Баъд рестайлингида иминами ози хеле сенсор нишидагия, аки дар назари ӯ бо аки ман сенсоршара истифода набурдам, ё ҷостика меган ки ӯ боле бигем удобнитар типа шидагия. Ози телевизори мо иминами мошин агар аҳамият дода бошем, чиқирида мегӯй ҷойгир шидагия. Рестайлингишда мониторш камтар хеле пештар омадагия. Дар бораи не дерева ина ба фикрам ки бамбукай хемести ози ҳами сочетание ҳами сафед цвети дерева дар назари ман хеле необычное. Бугӯй безеба нест, необычное ба тарафи плюса необычное хеле камтар бугӯй ощущение и ранги мегӯй кухня да ҳам хеле бугӯй безеб нестаю. Ощущение необычное да хулоси гап. Хоб дар бораи навороторш гуфтем, баъзе наворотора хай дора, баъзеша надора, не ки бугӯй дар дуруи ҳами шаҳр бигардам исуси ами достаточно басандаи да. Рулш ози хеле камтар чиқрак имина бораи чили кардга худаш рул хеле камтар ғавсакай. Ба ҳар ҳол назар ба дига кузовҳои RX хиёл мекунам ки ира хеле динамичнитар, хеле шумоизоляцияша созтар. Хоб аки моторш бигем ози газ намешава, ёзи ҳозира то 10 солара уже минус нестай, мумкин то 10 сола ҳоли хаки тараққиёт ҳар рӯз шидестай, ҳар рӯз бигем технология нав руместай. 10 сол пас ҳам агар ира бихарид то чина оли бо ҳисоб китобшона мераванд меёванд роҳоша. Расходшам назар ба ӯ Lexus ки инози 20 литр 18 литр мехарам, расходшам назар ба ӯра хеле асостара ҳак дуруи шаҳрда ҳарчанд 12-13 бихара ки ин кузовда конкретно бигем плюс ёхи габаритния мошина ҳастам дели бо назар ба ӯ кузовҳои пешинаша бои камтарак дуростар шидагия. Ба ҳамун хотир ниёзи абзоршам агар бигӯй ҳарчанд ниҷош хеле не стойко дуростарам боша, абзорош нами стойкош хеле камтар хеле бодичопай, абзорош чотка хеле бигӯй ягон ҷои дискомфорт исуси ягон ҷора намебинам, хеле ҳам нестай. Бакаоишам бакаои ҳами калони бигем дар ягон аки войма ҳам нашава, асфалт агар доғ боша дар назарам даже мебиниша. Управляемостиш хеле агар бигӯй рула гӯш мекунад чотка ами бигем ай паласа ба ай паласа медора, ӯ хеле ҳам набоша, неки назар ба дига моделоша хеле пешравӣ шидагия, хеле бигӯй ами вақте ки мошина камтар хеле меҷумонӣ, резко бо худча мегира чи хеле аст, хеле бигӯй ранги говра вори мисол чанд метр мере, ӯ хеле ҳам не. Ози яки бигӯй нашод пластмасс, нашоди сусуш киҷош мада ози яки камтарак маъқул нашид, имин ами управление климат контрол ози краска праскаш хеле хушруакай хеле боии бигӯй чӣ намешавав, хеле камтар фикр мекунам хеле эффект вау надорад. Ҳамин ягон ҳамин бигӯй чизи ҳамин зур ози ҳамин соате ки ози ҳаминҷа задагия хеле бо вақти зажигана гирён карданда лампочка дора подсветиться мекуна хушруай да хеле бигӯй ҳамун эффекти боие ки ҳамин мошин дози $45,000 да мехариша, ҳамун эффектора ҳамин меличҳо фирона додат метавонанд, ҳамун эффектҳо ҳастай. Дар бораи шумоизоляцияш гуфтем,
ҳарчанд ки ҳамин дискои мо гуфтем радиусаш 20 ам боша, вақте дар дуни мошин мешинӣ ҳис намекунӣ мошини дискот 20 вақте ки 20 шид все равно покришкара бигем баландиш паҳмидед, баландиш кам тарихи узки мешавад. Бояд мошин жёстки шавад, не ки намедонам мошин жёстки нест, мошин хеле достаточно конкретно мягкий. Баъд дози як чизаш ман дахили бугӯй, ҳар як мелеча, не ки ҳамин мелечо бугӯй ахиронда впечатление хусу пайдо мекунанд нашуд мошин. Нози оинаи боковой, ин ҳами оинаи салон, вақте он ҷо бигем камтар торикӣ мерай, ҳами оинаи боковой хеле гирдашда як бигем акантовка дора, акантовкаи хеле акантовкаш хромаи хез оина камтар торик мешавад. Ин ҳам акам бигем мелеча хозиву, не ки як эффекти ҳамин мошине ки бугӯй маъқул мешавад, ҳамин эффектора датта пайдо мекунад, ҳамин хеле впечатлениёра. Дар бораи климаташ хай ки климат двухзонни бо қатъи ҷа трёх мешавад. Мошини мо ин ози чӣ дора? Ассистент мёртвых зон, боковой дар вақте ки тара намкас бигем афгон мебурояд, леҷа боковойш сирх мешавад. Нашод кожаш пробеги мошини мо 25000 мил, 25232 мил дар юзи. Кожаш бугӯй ака ҳарчанд кожаи Lexus кожаи безебаю, бугӯй ягон гапи ганда, бугӯй гапи гандам гуфта намешавад. Кожаш на ошупу ба ҳамин пробегш ҳамози мебинӣ. Ҳарчанд дигар Lexusои пробег дар уже маршинка пайдо мекарданд, ин хеле нест, хеле более хеле хушудтар, приятнитар дар назари ман метавад. Дар бораи дизайнаш ҳаминро қайд карда медонам ки агар Lexus RX айда соли канатара бугӯй камтарак бигем диққат ҷалбкунандаи хеле нестанд. Имин ози ҳамин линияе ки ҳамидай, ман фикр мекунам ки ҳамин линиё ба хотири более аудитория молодёжниро ба худ ҷалб кардан. Дар ҳақиқат дар назари ман ки то нестиянд. Имин ҳамин мошин ози молодёжни метавад ба ақидаи ман. Бугӯй ягон бача ёш ози ҳайш кунад 100% назар ба дигар кузуфоша туғрӣ мегирад. Хуб ай комплектатсияш хай кнопкае ки инҷа ози ҳастанд, электронный ручник, бижа хай подогрев, вентиляция, ҳар якомаш бо бигем интенсивностиҳои худаш қатӣ, се положение доранд. Баъд агар вақте ки светофор да истоди, ина кнопкаи холд мегӯянд, агар ҳами бигем функсияро ту ба кор бидрорӣ, ҳами тормоза як бор сахт меҷиқӣ, гӯш метӣ, ӯ худаш автоматически тормоза ҷиқида меистоад. Дар бораи системаи мултимедияш, системаи магнитофон амисусаш, максимални комплектатсияш Mark Levinson мегӯянд. Я мо охирин нестем, не ки достаточно бигем овозош приятнияй, гӯш карданашам хеле более приятнитарай. Баъд нашуд на пастаканикош, ман дар чизаш маъқул шид, ҳами глубинози неқи меҷиқи, агар он бигем ба хлашка ягон ов напитка чизе ки дошта бошӣ, агар камтар баландтар боша, ҳамин глубинаи ҳамин ятаи подстаканико глубинаш алиш мешавад. Дар бораи приборни панела чӣ гуфтанем, ака бугӯй эффект хеле вау ам набоша, эффект дешевизна ам надорад. Дар бораи вместительности бардачокаш на самом деле вместительный. Баъд неҷада як бигем тайник дора, ҷои телефонмонӣ ам бигем, як ҷои телефони оҷа калонанд, инҷа ҷо намегиранд, неки бардачокчаи дигар кардианда. Барои телефон, инҷа телефонам заряд мета, барои телефон инҷа як ҷои дигар ҳамин бигем магнитофон дакадагиянд. Я бораи телефонам хай Samsung-о айфону шакуна мебинем, Samsung-о заряд мета. Бардачокшам хай компактне, вместительне. Инҷа разъёми флеш-карт ҳам дора, хоб AUX ҳам дора. Дута разъёми бо флеш-карта дора даже. хай ба ҳар ҳол ба фикрам ки ҳамин маълумоти ки ҳозир мо кӯшиш кардем шумо да бутем маълумоти басандаи ҳамин одаме ки ҳамин мошинҳоро хариданиянд, ака вақте ки ин мошина нав мехарӣ, имин навози мотори бугӯй мотори гибрид ниша бихар, мотори гибрид ниша ки сал қиматтара, он наворочнитара, не ки бо қиматтара. Ба ҳамун хотир ман фикр мекунам ҳамин Тоҷикистон ҳамин 350 ҳама мотори зури 650, барои ки ӯ 300-аш мотори дуи турбированияй. Хуе аст пешам недостаточно, все равно мотори турбинови более проблематичнияй. Инози коробкаи дар бораи коробкаш гап назадем, коробкаш 8 скоросттай.
премежуткаш хеле короткий, тест алиш мекунад ки боле дар назарам приятнитар назар ба ози 6 скоростав ҳама ози худаш Lexus RX 300 6 скорост ба ҳамон хотир агар бугӯи нашуд экономичнигӣ камтар и минусай 8 скоросташ нашуд экономичнигию исусаш хеле тарафҳои плюсаи худша дора ба ҳамон хотир касе ки гирифтани ҳамин 350 агар бигира ба фикрам ки Аҳмад ҳам вибери беҳтаринаш ҳам 350 шай мошин на самом деле бугӯи дар дуруни шаҳрам дар дига ҷошам иминам Тоҷикистон дар 100% мотори севними динамичнай 100% расход чам зурай дар шот салонаш гап нест любой ҷое ки меқапӣ ҳама ҷош приятния гуфтам то багажникоша намад памад задаган шумайзарачам 100% ҳаки мотор коробкаи Lexus худаш мотори бугӯи нинадёжан ухелиам нест агар драйви фурота бугӯи 100% мекаша 100% мотораш қувватам мекунад ҳама одамое ки мошинои мягкиву мошинои шумоизолясияш соза мошинои боли наворочинтар мефурашон на самом деле мошин по всем показателям мошини достоинияй ҳама ҷиҳата бугӯи ягон ҷоша ганда кунам мошини ганда нестай мехоҳам якбора намоиша ба охир расонам одамое ки қатъи моро ҳамроҳӣ кунед хуб саломат бошед хай